дар ноҳияи ҷайҳун дар баробари мақомоти маҳаллӣ соҳибкорон ҳам дар таъмиру таҷдиди роҳҳои автомобилгард саҳм мегузоранд. Бо ҳиммати соҳибкорони ватанӣ ва саҳми сокинон давоми соли ҷорӣ бо харҷи беш аз 1 млн 200 000 сомонӣ роҳҳо таъмир шуданд. Шариф Саидҷонов, сардори муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳияи ҷайҳун, дар суҳбат бо прессатиҷӣ гуфт, ки солҳои охир саҳми соҳибкорон дар таъмиру таҷдиди роҳҳо хеле зиёд аст. Ӯ мегӯяд, ки дар ин баробар сокинон низ дар беҳтар гардидани ҳолати роҳҳои мошингард саҳм мегузоранд. Ба таъкиди вай, барои нигаҳдории роҳҳои маҳаллӣ аз буҷети ноҳияи ҷайҳун давоми сол 90 000 сомонӣ ҷудо шудааст. То охири сол аз буҷет ҷудо кардани маблағи иловагӣ пешбинӣ шудааст. Гурезода Давлат, сардори раёсати молияи ноҳияи ҷайҳун, мегӯяд, ки то имрӯз ба муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгард 90 000 сомонӣ дода шудааст. Боз то охири сол ҷудо кардани 70 000 сомонӣ дар нақша аст, афзуд вай. ӯ мегӯяд, ки дар соли 2021 барои таъмири роҳҳои мошингард аз буҷети ноҳия 150 000 сомонӣ ҷудо шуда буд. Агар қисми даромад барзиёд иҷро шавад, шояд маблағи бештар ҷудо кунем.